ҳамҷиёрони азиз, салом алейкум. мо аз гармчашава баргашта ба душанбе рафта истода бо толибшо вохӯрдем дар хорух ба меҳмонӣ даъват кард ва кишти корашро ба навор гирифтем. аз он ҷумла картошка парварияшро, сабзи парварияшро, помидорашро, дигараш ва ҳаваси ман рафт дар картошка аз замин гирифтему бирён кардем, чунки аз чашма то инҷо омадем гӯшта мондем ва ман худам шахсан картошкаро назм мебинам. вақте ки аз замин канда бирён мекунем, мо чӣ кор кардем? ага инҷа нишон кардем. Картошкаро пӯст кардем, реза кардем, дар дег партофтем, камтарак бирён кардем. пиёзро, мана ин пиёзро барои вай мондем оли салат чӣ мешавад? барои хӯриш. боз инҷо пиёз партофтем. дохили ин картошка аст, пиёз аст, намак аст. тамом. салакак равғаншо бисёртар кардем ки ман ҳамин нағз паза дар даруни равған нағз мебинам. бисёр бад не, кам равған не. ва худо хоҳад мана картошкаи мо инҷа би ранг гирифта истодааст. мана пухта истодааст. дидед? мо картошкаро пухта истодаем. ана пухта истодааст картошка. худо хоҳад картошкаи аз ҷиҳати табиӣ тозаро мехӯрем. як ҷаҳон ташаккур ба толибшо моро дар хорух ба меҳмонӣ даъват кард. мо мана акун инро мегирему, боло инро мепӯшонем. ҳозир халпушашро ёфта, ана ёфтам. инро акун картошка қариби пухт. барои ки тезтар пазад, мо имрӯз ҳаракат кунем тарафи душанбе. ана тамом. картошкаи мо баъд аз 10-15 дақиқа тайёр мешаваду толибшоро илтимос мекунем барои мо хӯриш тайёр кунад аз помидорҳои худаш, аз пиёзу мана кабутиҳои худашу, бодирингҳои худашу, занҷабилҳои ширини худашу. сабзи дар салат қуш накунед. мабодо. ана ҳамҷиёрони азиз, як ҷаҳон ташаккур. баъд чӣ гуфтани ҳастам? ҳамин як ҳафтае ки ман дар Бадахшон будам, дар ҳақиқат як халқи меҳнатдӯст, халқи шух, халқи меҳмондӯстдор, халқи як бовар кунед бо як таъби болида аз инҷо рафта истодам. оби чашмаи оби авҷ, ниҳоят мавзеаш хушрӯй, одамош хушгап. ҳамин кадом мусофеде салом алейк кунед, салом алейк мекунад, дуо метиҳад, шумо мебиед, як таклиф мекунад, як дастархон ба ҳамин бовар кунед, як меҳмоннавозие ки ман ҳамин меҳмоннавозия дар Тоҷикистон ҳоли ин хелеша надидем. меҳрубонӣ халқа. ана ҳамҷиёрони азиз, марамат карда ба биёед. албатта хунук шуд имсол. одам нест қарибе ки дар гармхона ки ҷояш наст, ҳолиам обаш гарм аст. биёедтон истироҳат кунед, табобат кунед. толибҷон, як ҷаҳон ташаккур ба шумо. шояд саломат бошед. хуш омадед. мо аз дидоротон бисёр шодем. раҳмат. бо биёед. раҳмат. барори кор сиҳат саломат бошед. раҳмат.